رحل الشهيد هيا فثور ذد عن حمانا أنت الغيور أنت الشجاع أنت الهصور ما لنت يوما ليث صبور. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. امروز میخواهم یکچند سخن پیرامون قبله اول مسلمان ها مسجد الاقصی صحبت بکنم. برادران و خواهران موحدم، بارک الله فیکم. یک چند روز است همه شما مشاهده می کنید که یهود غاصب لعنت الله علیهم بر بالای مسلمان های فلسطین دارد ظلم می کند، اونها را به قتل می رساند. نه رحم به خرد دارد، نه رحم به زن دارد. زن و کودک و پیرو بگوییم همه را یک رنگ دارد، هرچی قدرتی که دارد به ساری اونها می ریزد. از مسجد الاقصی اونها را منع می کند، نمی گذارد که اونجا عبادت بکنند. و البته این اولین بار نیست، این زیاده از 70 سال است که همچنین حالت دارد رخ می دهد. اما امروز الحمدلله شما به سبب اینترنت ها، صفحه های اخبار دارید کم کم از این حالت ها باخبر می شوید. بالاخره مسجد الاقصی ارضی مقدس است. مسجد الاقصی اولین قبله مسلمان ها است. مسجد الاقصی این مکان است، این مسجد است که رسول الله صلی الله علیه و سلم به سوی او نماز خواندند و در درونش نماز خواندند. مسجد الاقصی بعد از حرم مکی و بعد از مسجد نبوی انا همین فضیلت سوم را دارد و در قلب هر یک مسلمان محبت این مسجد وجود دارد. ناممکن است که مسلمان باشد و محبت مسجد الاقصی در قلب او نباشد. او منافق است که پروای به مسجد الاقصی ندارد، پروای به این حوادث ندارد و محبت مسجد الاقصی را ندارد. ببینید پیامبر صلی الله علیه و سلم وقتی که نماز براشون فرض شد، این نمازها را به سوی کجا نگاه کرده میخواندند؟ قبلهشون کجا بود؟ مسجد الاقصی بود. پیامبر صلی الله علیه و سلم وقتی که به نزد الله سبحانه و تعالی بالا شدند، به آسمان ها برآمدند، به الله سبحانه و تعالی صحبت کردند، البته که به واسطه مسجد الاقصی. اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصی. الله میگوید که بنده اش محمد صلی الله علیه و سلم را، نبیش را از مسجد الحرام، از مکه گرفت و سیر کنند به مسجد الاقصی. از مسجد الحرام به مسجد الاقصی رفتند و در اونجا 2 رکعت نماز خواندند و از اونجا برآمدند به آسمان هفتم و به نزد الله سبحانه و تعالی، که این همه دلالت به فضیلت بزرگ مسجد الاقصی میکند. پس ببینید امروز از سبب ضعف این امت، از سبب دور شدن این امت از اصل دینشان، از نشانداد رسول الله صلی الله علیه و سلم، این مسجد و این قبله اولین و این макони муқаддас аз дасти мусалмонҳо рафтааст ва боз рӯз ба рӯз ин яҳуди ғосиб Аллоҳ хорашон бикунад, нобудашон бикунад, шармандаву шармсор бикунад ва қудраташро бар болои онҳо нишон бидиҳад, ба болои мусалмонҳои Фаластин зур мекунад. Бисёр инсонҳо имрӯз умед доранд ба ин ҳукуматҳои арабӣ, мегӯянд ҳукуматҳои арабӣ шояд рӯзе Масҷидул-Ақсоро озод бикунад. Ин хато аст. Масҷидул-Ақсоро ин ҳукуматҳои тоғутӣ ҳеҷ гоҳ озод намекунанд. Масҷидул-Ақсоро муваҳҳидин озод мекунанд. Замоне ки тавҳидро фаҳмидӣ, замоне ки ҳадди ҳудуди Аллоҳ гузоштаро фаҳмидӣ, ана ҳамин вақт ту метавонӣ қадами ҳақиқӣ ва нусрати ҳақиқиро дар дини Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала иншоаллоҳ ба вуҷуд биёварӣ. Ва қисми дигаре фикр мекунанд ки ин Масҷидул-Ақсо тааллуқ ба арабҳо аст, ба ғайри мусалмонҳои араб ҳеҷ фарқе надорад, ин вазифаи арабҳо аст ки бояд озод бикунанд ва ғайра. Ин ҳам ғалат аст, зеро ки дини ислом фақат ба арабҳо нест. Касе ки мегӯяд ки дини ислом фақат ба арабҳо аст, ин аз дин хориҷ шудааст, кофир шудааст, куфр аст. Дини ислом ба ҳамаи инсонҳо аст, каффатан линнас, ба ҳамаи мардум аст. Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд: буъисту линнаси каффа, ман ба ҳамаи мардум мабъус шудам. Паёмбарии Расулаллоҳ ба ҳамаи мардум аст ва нусрати Масҷидул-Ақсо ҳам ин вазифаи ҳамаи мусалмонҳо аст. Вақте ки араб аз нусрати ин макони муқаддас даст кашиданд, ин маънои онро надорад ки дигар мусалмонҳо аз ин амал даст кашиданд. Пас бародаронам ва хоҳарони муваҳҳидам, шумо муҳаббати Масҷидул-Ақсоро дар қалбҳои худ ҷо бикунед, таърихашро биомӯзед, ба фарзандонатон биомӯзед, фарзандонатонро бо муҳаббати Масҷидул-Ақсо тарбият бикунед ва ин таърихи дуридарози золимону мушрикону ғосибонеро ки омаданду бар болои мусалмонҳо ин яҳудҳо доранд ғасб мекунанду зур мекунанд, ба фарзандонатон таълим бидиҳед то ки аз ҳақиқат бохабар бошанд ва бо ғайрату шуҷоат ба бояд бирасанд. Пас тавҳидро биомӯзед, аз ширку куфру аз хурофоту бидъат дур бошед то ки Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала ба шумо нусрат бидиҳад, ба уммат нусрат бидиҳад. Нусрат номумкин аст вақте ки мардум дар ширк аст. Нусрати Аллоҳ ба аҳли тавҳид аст, на ба мушрикин, на ба қубуриҳо. Имрӯз касоне ки даъвои таҳриру озодии Фаластинро мезананд, аз як ҷониб мебинед ки демократ ҳастанд, аз ҷониби дигар мебинед ки қубурӣ ҳастанд, аз ҷониби дигар мебинед ки парвои дар болои ҳудуди Аллоҳ, дини Аллоҳ надоранд. Ва анамин сабаб шудааст ки яҳудиҳо ва дигар золимин ба болои уммати ислом даст дароз карда ва ба заминҳои мусалмон даст дароз карда ва ғасб карданд. Шейх Абдулазиз Тарайфӣ мегӯяд: тарсонакчатарин аз ҳама инсонҳое ки сахт метарсанд, инҳо рофизаҳо ва яҳудиҳо ҳастанд. Вақте ки рофизаро ва яҳудиро дидед ки қудрат доранд, нусрат доранд, пеш мераванд, шумо фикр накунед ки инҳо шуҷоат доранд. Инҳо шуҷоат надоранд. Инҳо аз ҳама тарсутарин инсонҳо ҳастанд. Сабаби нусраташон, сабаби пешравиашон ин аст, ки мусалмонҳо манҳаҷро тарк карданд, мусалмонҳо тавҳидро тарк карданд, мусалмонҳо аз дини худ бехабар шуданд ва беаҳамиятӣ карданд. Вақте ки мусалмонҳо беаҳамиятӣ мекунанд, рофиза ва яҳудиҳо ба болои онҳо албатта ки тасаллут мекунанд. Субҳаналлоҳ. Пас бидонед, ки нусрати Аллоҳ бо муъминин аст. Аллоҳ чӣ мегӯяд? Инна ланансуру русулана валлазина аману фи лҳаяти дунё ва фи лохира. Ҳатман мо нусрат медиҳем расуламонро, паёмбарамонро ва онҳое ки бо ҳамроҳии расуламон имон овардаанд дар ин дунё ва дар охират. Ин ваъдаи Аллоҳ аст ва Аллоҳ ваъдаашро ҳеҷ гоҳ хилоф намекунад. Аммо аману ки ҳастанд? Ибни Аббос радиаллоҳу анҳу мегӯянд: ай ваҳаду, онҳое ки муваҳҳид ҳастанд, нусрати Аллоҳ ба онҳо аст. Бидонед, мо уммате ҳастем, ки паёмбарамон, расуламон, ки аз ҷониби Аллоҳ мабъус шуданд, Муҳаммад ибни Абдуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам, беҳтарини паёмбарон ҳастанд, афзалтарини инсон аз аввали дунё то охири дунё ҳастанд, ашрафтарини онҳо ҳастанд, халили Аллоҳ ҳастанд, дӯст доштатарин инсон дар ин дунё аз ҷониби Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала. Мо уммате ҳастем, ки илоҳи мо Аллоҳ аст, Робби мо Аллоҳ аст, Аллоҳи қавӣ, Аллоҳи ҷаббор аст ва ҳар чизеро ки хост мегӯяд, ки ба вуҷуд биё, бишав, ба вуҷуд меояд ва мешавад. Пас эй уммат, ки Роббат Аллоҳ аст, набият Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам аст, ноумед набош, нусрат бо ту аст, ба шарте ки ӯ гуфтаҳои Аллоҳ, нишондоди Аллоҳу расулаш Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалламро ба ҷо биёварӣ. Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала ба ту китобашро гузошт ва ба ту расулаш саллаллоҳу алайҳи васалламро фиристод. Суннати расулаллоҳ вуҷуд дорад. Пас динатро биомӯз, бифаҳм, аз ҳақиқат огоҳ бош. Дар ин дунё ва охират наҷот хоҳӣ ёфт, бурд хоҳӣ кард. Аммо аз китоби Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала дур бишавӣ, аз суннати расулаш дур бишавӣ, аз тавҳид дур бошӣ, ту зиён кашида ҳастӣ дар ин дунё ва охират. خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين. زیان کشیدی در دنیا و آخرت. انمین از همه زیان کشی سخت است، از همه بانکرو شدنی سخت انمین است که از دینت بیخبر باشی. پس امروز آخرین روز ماه مبارک رمضان است. لااقل پیش از افطار کردن دعا بکنید، لااقل پیش از دهان کشادن در وقت قبول دعا در این آخرین روز ماه مبارک رمضان دعا بکنید در حق برادران و خواهران مسلمان که در فلسطین هستند. دعا بکنید در حق این یهودی ملعون که الله خوارشان بکند، شرمنده اشان بکند و نابودشان بکند. بدانید که الله به شما وعده داده است که حتما شما روز از روزها سربلندانه این زمین مقدس را فتح خواهید کرد. پس الله سبحانه و تعالی را طلب میکنیم که الله به این مسلمان هایی که در اونجا ضرر دیدند صبر بدهد، به آنها کمک بکند و به آنها نصرت بدهد و این غاصبان را Аллоҳ лаънату хору залилашон мекунад. Ва дуо мекунем, ки умматро ба тавҳид бозгаштанашонро Аллоҳ субҳана ва таала насиб бикунад ва иншо Аллоҳ субҳанаҳу ва таала дар ҳолати зиндагиамон ба чашмамон фатҳ шудани Масҷидул Ақсоро диданро насиб бикунад, дар дарунаш ду ракат намоз хонданро ба ҳамаи мо ва шумо насиб бикунад. Барак Аллоҳу фикум ва ҳайякум Аллоҳу байякум.